мақомоти Русия аз муҳоҷирон хостааст аз 10 июл ҳангоми сафар ба ин кишвар аз тариқи барномаи мобилии сафар бидуни COVID-19 ташхиси коронавирусро гузаранд. аз чанд ташхисгоҳ дар душанбе дидан намудем ки омодаи анҷоми чунин ташхис нестанд. танҳо дар ташхисгоҳи гематест омодагии худро изҳор доштанд. ҳоло ман дар болои ин рамзи QR-код зер мекунам. дар болои экрани телефони ман паёми гематест пайдо мешавад. паёмакро зер мекунем ва маълумоти бештарро мебинед. ному насаб, соли таваллуд. натиҷаи ташхис бо 2 забон русӣ ва англисӣ аст. Результат вашего исследования, и это у нас на 2 языках. барномаи сафар бидуни COVID-19 дар Play Market маҳфуз аст. баъзе аз сокинон ки нияти сафар ба Русияро доранд, аз вуҷуди чунин як барнома аз расонаҳо огоҳӣ ёфтанд ва гурӯҳе мегӯянд, ҳеҷ маълумоте дар ин бора надоранд. акнун ози мо билет харида нестем, бо мебинем чӣ мешавад. талаби нави Русия дар ҳолест ки дар вазорати тандурустии кишвар гуфтанд, ҳоло ташхисгоҳҳо омодаи анҷоми ташхиси коронавируси нав аз тариқи барномаи сафар бидуни COVID-19 нестанд. бо ин вуҷуд Ҷаъфаров таъкид намуд ки талош мекунанд роҳи ҳалли масъаларо ёбанд. ин масъули вазорати тандурустӣ мегӯяд, талаби нави Русия роҳҳои ғайрирасмии хариду фурӯши варақаи ташхисро пешгирӣ мекунад ва ҳамзамон таъкид мекунанд ки чунин ҳолатҳоро то ҳол сабт накардаанд. феълан дар Тоҷикистон беш аз 13 ташхисгоҳ ба ташхиси COVID-19 машғул аст. тибқи иттилои вазорати тандурустӣ шабонарӯзе ҳудуди 5000 ташхиси COVID-19 гузаронида мешавад.